салом дӯстони азиз, ба мо як патенеро фиристондан ки ин бародаре ки расм шуд дида истодаен дар территорияи Таганският гум кардааст. ин патенро ёфтам, ба мо фиристондан то ки мо дар канали худ гузорем ва бародароне ки ин бародарро мешиносанд хабар кунанд, ё ки шояд ин бародар подписчики мо бошад, ҳуҷҷатҳои худро дида ба ҳамин номерҳое ки дар болои экран аст занг занад. ва аз шумо хоҳиш мекунам дӯстони азиз, вақте ки шумо нашиносед чунин эълонҳоро надонед, дар канали мо подписатсия кунед, то ки бохабар шавед ва ин навори моро бо дигарҳо фиристонед, ба ҳама паҳн шава, ин бародар пайдо шава, ҳуҷҷатҳои худро ба ҳамин номерҳое ки дар болои экран аст занг зада рафта гира. худоан ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад дӯстони азиз. то боздед шумо агар ягон ҳуҷҷате ки ёфтед ба мо албатта хабар диҳед. номерҳои телефони мо 982 69 55.